Wi-Fi чат. Мал, ман чӣ бошам? Часпи? Касе ки нав омадай, хуш омадай, ман я поделиться ча кунам. Шахсоне ки бекор ҳастанд. Фариза, мо гуфтам Wi-Fi-то букуш наро. Се одам, сета лайк. Честно рафсай. Бозӣ. Бозӣ честно. Чё-то нечестно шид. Чор одам, панҷта лайк. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ирӯз ваалайкат ба салом, Робия, хуш омадӣ. Шукронаи Худо созем. Ваалайкат ба салом, Расул додар, хуш омадӣ. Дембли Гранд Завод, хуш омадӣ. Свети, хуш омадӣ, дугон. Раҳмат барои лайк. Ҳама каса хуш омадед. И торти Прагаҷонай. Ҳозир ира тайёр таи торти дигара насиб бошад пӯшонда мондагем. Тайёр мекунем хай хулас. Дар ҳамин эфир гул меандозем ша. Хуш омадед ҳама каса. Раҳмат барои лайкҳо. Одам чото кам, лайк бисёр. Нечестно шидай бозӣ. Мада набуромадестай чи? Чат. Навистеста ягон кас? Худобахш Кабиров, салом ва алейкум ба салом, хуш омадед. Ту бура корти сар ку, ма Шоколад. Намедонам, якум чӣ кор мекунам охи. Якум Прагара тайёр мекунам. Ини хеле мардак. Ина. Якум Прагар тайёр кунам, тайёр кунам. Обуна шавем, дӯстон. Дӯстони азиз, хуш омадед, касе нав омадай, лайкҳоро мона. Ҳама кас созен. Расул брат, хуш омадӣ, созӣ, саломатиё хубай? Шукронаи Аллоҳ, мо ҳама созем. Худо чӣ хеле созӣ? Саломатиё хубай? Бачаҷон тиллоиро занг мезанӣ, мебинӣ соза? Имо э ватсап қити. Ман ина ман ох, ма хонда наметавонам ба охи. Розия Ҳоҷиева, ман салом, ҳамаатон созен? Ва алайкум ба салом. Хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ созем. Соб мондум, гап нест, Расул брат. Тавохон Гулов. Алҳамдулиллоҳ. Салом алейкум, апаҷон, созен, хубен? Ясмина, ва алейкум ба салом. Апаҷон дина ҳозир меояд. Имрӯз дар эфир, короче, я се торт заказ кардагиам. Ҳамаша ҳам хеле пӯшонда мондагиа манижа. Ҳозир ҳамаша гул мендоза. Апаи Манижа, дар даруни торт чӣ дохтӣ? Ҳоли апаи Манижат биёя, гап мезана. Ҳо, як рӯза се бор як соатӣ видеовызов қити бачаи тиллоим гап мезанем. Э, гап нест, худо умршо биде, бачаак тиллоӣ меша иншолло. Ҳабдаҳум. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, дӯстони азиз. Амина, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Ҳозир блюд межа чӣ мекунад? Кам якум торт, торт Прагай. Шоколад об карда меора, мереза, баъд гул мендоза. Се торт мекунем имрӯз, насиб бошад. Касе нав омадагай, дӯстони азиз, чӣ мона? Лайка мона. Ассалому алайкум, созен, хубен ҳама каса? Влогҳои оилавӣ, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. 18-ум лайк. Ҳазор раҳмат, влогҳои оилавӣ. Дӯстони азиз, касе раҳмат, саломат бошед, дӯстон. Касе чи канал дошта бош, касе блогера, сообщество монед, беҳад миннатдор мешавем. Кароматулло Азимов, салом, созен шумо, ака? Ва алейкум ба салом, Кароматулло, хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ, соз, ай шумо пурсем. Нав омадагӣ, дӯстони азиз, ҳама лайка монед. Сулаймон Муродалӣ, торт чанд сум боша? Сулаймон Муродалӣ имрӯз сета торт заказ кардагиам. Имрӯз просто ҳами дар эфир гул мендозем. Восточная ссылкаи канал монен охи. А вообще килои торт 70 сомона. Кома кама ассалому алайкум. Иҷа чӣ гапай? Иҷа бо ҳаму эфири тортпазию чақчақ. Салом ба ҳама. Лола Малинова Назакат. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ апа. Дӯстони азиз, касе сообщество шӯяй, агар сообщество монед, миннатдор мешавем. Хуш бошен ҳама каса, назме. Шукронаи Аллоҳ, апа соз, шукронаи Аллоҳ созем. Ҳамин торт дар рӯи экран чанд кило бошад? И торт хавли гулпуло андозем, где-то 3 кило меброида. 3 кило ҳам плюс-минус 200-300 грамм, камтар зиёдтар ҳам хел. Сулаймон. Дӯстони азиз, касе нав омада, хуш омадед. Ҳама каса лайкҳоро монед. Розия Оҷуева, я чи занаки меҳнатиенд, я. Ман соб мондам. Влогҳои оилавӣ гап нест, ҳазор раҳмат, миннат дорем. 25-ум лайк. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Маҳаси хоҳари азизам, сози саломатиҳо хубай, хуш омадӣ. Самир Насрӣ, салом апаҷонама, акаҷони ма, созен хубен, шукронаи Аллоҳ. Самир, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, созен хубен, дугонаҷон, фарзандо хубанд. Саидумар, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Ҳама каса хуш омадед. Лайк, ҳазор раҳмат. Барои лайкотон раҳмат. Ҳама каса хуш омадед. Шоколад кадесадун дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дидесед, аллакай қариб тайёрай, барое ки моро апаи урӯз хонамон меҳмон омад буд, апаи Алифия, касе каналша надона, тортҳои бениҳоят хушрӯ мекунад. Вай маро гуфт, ки бояд пешакӣ чӣ кунӣ, бумонӣ, бо вай хай опытный, мо опытный нестем, барои вай гуфт пешакӣ бумонӣ, ба маззаак меша. Барои вай мо пешакӣ тайёр кардем, айшав тайёр кардем. Гуфт як рӯз беста, як шав беста, бениҳоят бамазза меша. Барои мо шавакӣ тайёр кардем. Анакози боша, болоша ороиш метиҳем. Инам хеле хеле дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ва алайкум ассалом. Зиндагӣ дар Олмон, хуш омадӣ. Ассалому алайкум ба кулли мусулмонон, касоне ки мешиносанд, салом. Ва алайкум ассалом, апаҷон, модари тоҷик, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе ҳамҷа блогерай, сообществош ҳуяй, ҳами чира эфира сообщество монед, бисёр миннатдор мешавем. Анами болоша тоқа шоколад мерезем, барои баракоша нарезема меша, барое ки баракоша ма гул меандозам, вай худиш кати туғри меша. Ҳаму чиёрам, ҳами чишта қоғна шуда нависагиёрам бумон бошад, зур меша. Бумонам. Башас бохӯр. Уми Асмо, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Ами ози гарма ами шоколад. Насиб боша, ами наёро тайёр кардагим, шав тайёр кардаги будем кати шаварам и кори шавҳармай, барое ки вазифаи хонагиша. Барои аму вазифаи хонагиша иҷро кард шаварам, баҳош 5. Болтаев, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Фариноз, салом алейкум, ва алейкум басалом. Бояд ман ира тӯй муборак бинависам, дӯстони азиз, барое ки ира тӯйда мебаранд торта. Апаи Манижа, язнаи соле созен, хубен, иншаллоҳ, чӯҷаҳо созанд, шукронаи Аллоҳ. Асмои хоҳар. Хуш омадӣ, хоҳарҷон, сози, худат хубӣ, саломатӣ, соза? Ина апаи мо омад, Алфия, зиндагӣ дар Сибир. Ассалому алайкум, ва алайкум басалом, апаҷон. Ҳаму рецептҳои худат қати тайёр кардастем дина бегаи чира? Шоколадо пурсидем. Ва ёра чӣ ном дора, инаи бисквитош ҳамаш тайёр карда мондем, як айдина то ҳозир истод, питаться карда, аку ина имрӯз чӣ кардаистем. Мавҷуда, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Ҳарфакотону ба чӣ тайёр кардем? Ҳарфакоро ба шоколади сафед. Як кас гуфт, ки шоколади сафеда куҷо мехаред? Дӯстони азиз, мо шоколади сафеда килоакӣ мехарем. Инами шоколада вообще да куҷо мехаред, гуфт. Шоколада мо килоакӣ мехарем ай Сад барг. Торт бисквит кардед? И чай прагай, хай, прагаам почти ҳами хелай. Камтар сар накарди? Не, бояд просто охир. Торт бисквит, о, ҳам бисквита, ҳам инаиш прагай, дутаи дигааш бисквита. Сета торт заказ кардагиан, дина бегаи тайёр карда монда будем. Дина тайёр кардаиста будем, ки ағоти занг зад, тайёрӣ ба эфир дидаиста будем, ки занг зад, гуфт, ки мада срочно дар корай. Салом аз Фархор, ва алайкум басалом, хуш омадед. Салом, дӯстон. Душанбе. Душанбе, ва алайкум басалом, апаи Манижа. Акаи Солеҳ ҳам тортпаз кардем ку? Ҳо, аюда ҳам Россияда месонам, вай хуб буд, бовар кун. Хай, ёшу ба мечаспонам, иҷоро гуландоз мекунам. Ба мечасп, иқа чӣ мекунӣ? Ина навистум, хай, ҳеҷ гап надора, крем мекунам, мечаспонам. Шумо главный занаи кор мефармоед, шавҳари мефаҳмидагӣ. Раҳмат. Ман як подписчики доими шумо ҳастам, якум бор менависам. Вопрос, Балтаев. Гап нест, хуш омадӣ. Салом, дӯстони азиз, ва алайкум басалом. Дӯстони азиз, касе нав омадагия, чото 67 нафара, 35та лайка. Агар илоҷш боша, просто ҳами як бор, як бор лайка буҷахед, бисёр миннатдор мешавам. Як кас ӯ рӯз нависта, ки бо шумо да ба пул подписаться мекарден, ба пул лайк мемиден, чӣ гап зада буд. Навор теҷе ключ битем, гап нест. Илҳом Зиёев, салом, торта барои кира кардем? Ва алайкум басалом. Торта заказ, сет торт заказ кардагиам, тайёр карда мондагиам, хеле пушонда гул мендозам. Ҳамин торт кардосагитон чанд сума? Як килош 70 сомона и примерно 3 кило мебурояд. Ассалому алайкум, ба шумо дар соҳаи кулинария бурдбориҳо хоҳонам, илоҳо ҳамеша саломат бошанд. Ва алайкум басалом, ҳазор раҳмат, хуш омадед. Худованд ба ҳарди шумо чашми бадон нарасад. Лайлию Маҷнун, гап нест, ҳазор раҳмат, саломат бошед. Торт чанд сум? Торт килош 70 сомон. Салом ба ҳама, ва алайкум ба салом. Гули Садбарг, хуш омадед. Салом, Манижахон, созен, хубен, фарзандот созам, беҳтарин торт, дасто дарда набинад. Алайкум салом. Исломиддин Носиров. Хуш омадед, дӯстон, ҳама каса ба канали оилавии мо. Бахтовар апа, тортпазира хондагӣ ё худтон метонед? Э, худум нав ёд гирифтам. Тортпазира самоучка. Навор теже ключ додум та. Салом алейкум, Амрулло, ва алейкум ассалом. Ака торти килоаки мефурӯшем? О, килоаки мефурӯшем ша. Аялауш бурида фурӯхта мегӯем. Чӣ намуд крема истифода мебаред? Дилала истифода мебаред, мегам. Дилала як бу дорад. Париноз. Дилала уже истифода намебарем. Ай хеле шид як чи номуш? Шеф. Шеф. Креми шеф. Шеф истифода бурдасем дӯстон. Чофасм. Биги. Салом алейкум, Манижабону. Ба ҳаму ҳардафанги хти мекарди охир. Акуи хушбитура. Дӯстони азиз, ман акиро наоварда буди калонтар гуфтам ки безеб даира снимат кардан дар кор, яти дига мондан дар кор, аммо как обычный худум гуфти. Мубориз, ассалому алейкум, Манижабону. О, ин духтарбанози мара бин. Апаҷон, созед, оилаи ҳама хуб. Оила ҳама хуб, Амрулло Зокиров. Шукронаи худо созем. Шукр ҳама хубай. Хай снимат мекунем, айсар мекунем, ҳеҷ гап надора иқоқаша. Кареи теҷаки апаи Манижа аз нара тортпаз карден ку ранги хитонҳо, бовар ку. Айвай дам стройка соза. Бурам дар бараку места ба чикор мекунем, ба кам кам бупаза, ҳеҷ гап надора. Як модари тоҷик, салом алейкум, созен хубем, ва алейкум басалом, хуш омадед. Хай қавқаш ҳеҷ гап надора дӯстони азиз. Дӯстони азиз, 66 нафаре, 45 лайк, лайкҳоро монед. Апаи Садоқат пазанда, хуш омадӣ, 33 лайк. Ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, касе блогера агар сообщество монед, миннатдор мешем. Апаҷон, ман заказ кунам, равон чикор кунам? Ман хондестам. Боз нигоҳ, бо бинам инҷадам ғам метеб. Ман хондестам. Не, просто буро фризер дар бушко акаш омад. Буро акаш омад. Апаҷон, ман заказ кунам, равон мекунед? Данғара ҳамагӣ чанд сум мешавад? Роҳкирош 3 кило бошад, сюрприз ба очаҷон кунам. Ке? Аку роҳкиро намедонам чанд сум аст, 3 килош 200 сум, роҳкирош во дерна. Данғара куҷо мераванд, ман намедонам. Илҳом Зиёев, ҳамин тортмона ки оҳанӣ хуба ё пластмассӣ? Ба фикрам шишагӣ зура гуфтан, аммо чиё мо оҳанӣ харидагем. Ҳозираша нормально торт. Ҳар боре шумо торт мепазед, об даҳану мера. Э? Амрулло гуфтеста. Хай биё хонамон охи. Я арсоч пропускат. И хай. Алейкум салом. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Не, насадка дига охи. Касе наомадай лайкҳоро монед, 80 нафарай қариб 50 та лайкай. Касе блогерай чӣ мона? Сообщество мона, сообщество шуяй. Салом аз Санкт-Петербург. Воҳ, и хоҳари мо омад, Зарина. Хуш омадӣ, Зарина. Хоҳари азизам. Шумо мехӯрем то тамошобин чӣ? Шумо мехӯрем то тамошобин. Дальше непонятно. Чӣ? Салом, Зарина. Салом, сози Манижа. Шукронаи худо соз. Апаи Зарина? Не, як кас дига. Якта торт заказ кунем, Корея роя мекунем. О, албаттара. Худ в Америка. Номрои ма дар ҳеҷ кас нест. Шавҳарам иҷозат надод. Саидумар. Байни хушон. Саломи маро алек нагуфтем. Латиф Исмоилов. Во алейкум басалом, бахшиш, яке наида бошум, хайр. Хуш бошем. Ҳама каса созем, хубем. Алейкум Зарина, хуш омадӣ. Торт чанд сум? Торт килош 70 сомон. Зарина, салом. Танош намераси чӣ було? Я танош намераси чӣ було? Эконом блядь. Э, апа будуш кади роиш кун Москва аму торта биллион гап нестай. Дастат дардам набинад ман Дина мепурсидеса буд ки апаҷон кай эфир мекунед? Зарина гуфтеста даста дард намекунад. Раҳмат. Салом Екатеринбург. Екатеринбург. Салом ва салом алейкум Нисо ва алейкум ба салом. Дӯстони азиз 81 нафара 55 лайк. Агар я ду кас гуфта ки агар илоҷ боша ҳамин лайкҳоро монед, просто ин ҳамин нигоҳ кунед, ин ҳам хел мекунед, ина ина. Агар ки чӣ боша, ин ҳами касе ки наметавона, била чӣ номудеста? Короче, касе наметавона, ин ҳаминҷа крестика меҷиқӣ, ин ҳаминҷа ин ҳаминро лайка меҷиқӣ, бо ин ҳамин чатда медроӣ, чатда гашта медроӣ, бо гашта ҳамин сообщение меояд. Сестри брати, акай Солеҳ болоро хонед, болоро дар куҷо чӣ гапай, ки хӯрад? Апай блюдо ман я 10 намуд насадкаи гулмонак гирифтам, ба занма мега намеша. Расул гуфтеста. Охе ҳамаш қариб як хела насадко. Апа ба ёдтон мондааст, ба ёдтон мондааст. Апаҷон, кай конкурс мекунем? Ясмина. Ясмина ин ҳамин рӯз конкурс сар шуд. Ин ҳамин рӯз касе агар ҳами чӣ мон, ҳамин рӯз агар лайкомон 1000 та шава, лайкҳои ҳами эфир 1000 та шава, ин ҳами сета торт дар ҳами эфир метеҳем. Накунӣ ки 1000 шава пули одама гирифтагӣ. Лайк лайк намемона. Нигоҳ ку, бахилира 82 нафара 67 лайка. Ку як дастгирӣ кунед, ҳама каса подписаться кунед, навор теҷ гуфтеса. Салом, ана 56-ум лайка зер кардам. Республика магазин. Во алейкум ба салом, ҳазор раҳмат. Ена дуромаду сразу лайка мон, гап нест. Салом созед Фаризаҷон, кани Билол Ҳалимов, алейкум ба салом. Хуш омадӣ Фаризаҷон, инамҷа акаш нав омад дар шӯйка дар мактаб. Апа чанд этажай тортон? Я этажай. Сета я этажай. У ҷош мондай ку? Ягон чӣ мекунӣ? Не, не, ҷош ҳуй мондай ку? Хунам ҳуй монда буд ку. Лайка биги апаҷон, гап нест ина. Дӯстони азиз, я лайк борона кунед. Салом алейкум, ман лайкам қатъи дуромадум. Умр теҷ гап нест, ҳазор раҳмат калон. Не, ман торт нагуфтам, ман про подписчик ҷамъ кардан конкурс кунем гуфтам. Мо конкурс намекунем. Дӯст намедорам. Фаҳмо. Не, Расул конкурс кардааст, спонсор дар кораша. Ясмина ина Расул ага не конкурс кардааст ку? Ҳамин пашкаи крема нишон медодед, ҳаму ба биёр сливката. Торт кадом ҷо мерава акай Солеҳ? Зарина ҳамин дина бега як аз занг зад. Тӯй доштиан. Агар не ҳамноми худат буда, тӯй доштиан, гуфт сета торт, якта Прага, дута обычный. Ҳозир намедонам, ака ҳамин шаҳр да, ҳамин дарун шаҳр да, пага саҳари омада мегирем гуфтам. Ассалому алайкум апаҷон, салом. Хабаровски Тоҷикистон биёем, шогирдӣ пеши шумо тортпазӣ мебиёем, шогирд қабул мекунем? Ва алайкум ба салом. Омадан худам хушрӯ ёд бигирам. Ва я балу мекунӣ. Ака имрӯз Мусои арӯсбоз наёмад? Не, пока натофтеста. Чӣ ба конкурс намекунед ака? Барое ки як бор кардем, қазавқманд нашидан, ами охиронда ҳамин подписчикон намеоянд, баъд одамои конкурсда иштирок кардагӣ, пул додагӣ, спонсорро, баъд иқака мо зиқ мешаванд ки мо хушрӯ эълон накардем, наомадан, не ки барои мо намекунем. Парвонаи Иномуддин, салом. Ва алейкум ба салом. Барои мо намекунем. Савдо ТВ Уяли, салом алейкум аз номи бачаҳои Уяли аз Санкт Петербург. Ва алейкум ба салом аз номи бачаҳои шашум насоз ба Санкт Петербург. Ма ака Тюмен зиндагӣ мекунам. Эфир шуморо фақат тамошо мекунам. Дар ҳаққи мо ғарибо дуо кунед. Республика магазин гап нест, ҳазор раҳмат. Конечно, дуо мекунем. Иншоалло, дар ҳаққи ҳама ғарибо дуо мекунем. Икром Ибодов: салом алейкум, апаҷон, ва язна, ман дер кардам. Ва алейкум басалом. Не, ҳозир нав сар кардем. Крем чӣ хел тайёр мекунем, апа? Қаймоқ, сметана хати? Салом алейкум, Манижа, лайка бигӣ. И ранги заварной меоя, инаи крем, инаи чи. Чиро бигирӣ? Инҷаш чото насадка гапа надорам. Хай, бой булуш. Зиқ намешавем, Манижа, дар ризқон чанд қа боша. Зарина гуфтеса. Охи, барои мо не, ами бечоро ако як дуташам хали гуфтак, бояд дуташ охи накади, хушрӯ накади меган набошам. Ма ҳам сабшес омадагим, ҳам мухали кадагим, бо ма 500 рубли гирифтагим. Салом, и торт медове ё ки бисквит? И тортуш че? Прага. И торт Прага, оли бисквит баъд ё сар мекунем. Чото иш гапа нагирифта я якумуш. Хушрӯ ҳада нашо, куҷо дай? Рассмотреть. Ису бифариза. Фари мусор партои рафт, а? Чото намерафт мешид. Чия? Мағаш тараф намерафт. Инҷа чӣ ба ҳеҷ кас дастгирӣ намекунанд? Навор намедонам, инҷа ҳам худа. Салом, обуна шавем. Дар ҳаққи ман дуогӯ бошем. Манижа, дина айномат манда чанд кас подписаться кард? Раҳмат, раҳматик. Саломат бошед, апай Зарина. Дина Амазонка амоз ин омада, аз ваям ба фикрам дина гуфта буд, ки фашаст када одамон омадест. Ваям сабшест. Нигора ТВ ҳавая? Не. Рухшона. Апаҷон, конкурс кунед, илтимос. Апа, чӣ хел хафа намешавем, апа, агар имконият бошад, конкурс кунед. Дӯстони азиз, 91 нафара, 86 та лайка, значит, панҷти дига дизлайк мондагӣ боша мегӣ. Чото дизлайкҳоро и вақто нишон наметаҳад? Ами Ютуб одама зиқ мекунам, дизлайк мо хурсанд мешудем. Чӣ думахкам кадай? Мефаҳмид, деда чандта душман дорӣ. Не, просто ами Ютуб бугу да Да ҳаққи мо. Да исломӣ дин як наздикай бугу, одамои бада сразу маҳкам мекунад, ки 97 нафар, 87 та лайк. 10 кас лайк намонда. 10 кас лайк намонда. Чо ти ишка нанависеста ё ки? Омадесте, Омадесте. Ҳама тамошо кардамест. Касе чиай, блогерай, сообщество шуяй, сообщество моне, дӯстони азиз, як одам биёд шуд. Мо якта шорт партофтем, касе надидагай буд, рӯй бибинед, дӯстони азиз. 15 секунд. Апа, дина худам як торт мекунам, шав як торт мекунам, шавҳарма мегум, гулмонакам биёр, намеёрад. Дар любой намудаш фақат ами худ шоколад тайёр мекунӣ, дар ҳаму дига чӣ хелем буфора гулш мондан мегирам. Нафаҳмам. Зарина Сизгумова, Зарина, нав канал кушодем, нав дидам. Салом, апаҷон. Ва алейкум ба салом, ҷони. Салом алейкум, торти фасон. Ва алейкум ба салом, Халид. Хуш омадед, дӯстони азиз. Касе нав омада, чирамона, лайкамона. Оре, шоиро меояд, шоирам лайк гуфтесед. Пухтупазои Сумая, салом, апасозӣ. Хуш омадӣ, хоҳарҷон, шукронаи Худо, соз. Молодая девушка, апаҷони ширином, созем? Шукронаи Худо, соз, Худо сози, хуби, хоҳарҷон, кӯдако соза. Ман лайк монда наметавонам, тамошо накунам, подписчики шумо Мусо Ҳиматов. Чӣ ба лайк монда наметавонӣ? Баъд лайк мондаам натавонӣ, чӣ тамошо кардан биги? Чӣ ба тамошо намекунӣ? Шумо гуфта будем, конкурси тилло мекунем, баъд чӣ шид? Гули садбар, конкурси тилло мо ҳами апад, рости гап. ҷанг кард. Ҷанг не, просто гуфт ами чӣ мекунӣ, конкурс мекунӣ, все равно ҳичи нисфи одам зиқ меша, ҳам залар дахмон меша, ҳам нисфи одам зиқ меша. Дига ҳамта накардам. Ба ҳамин апаи Манижа салом, тортатона гап надорам, зур тайёр кардем. Поёни тӯй муборак, ба дуто калцо сохта монед, боз зур мешавад. Неки зур рост. Чӣ қати кардан дар корда? Шоколад қати? Не, зард қати. Зард қати. Меша. Ҳозир агар як рӯзда айси 40 подписчик зиёд биёя, ютуб удалить мекардаишон. Мада ҳамин рӯз блогерҳо гуфтанд, ки конкурс накунем, ки ба спонсорҳо фоида нестай. Барои ҳавай конкурса отменить мекунам. Эҳе. Расул гуфтестай ку? Охир михалай, мо ам кадем ам халаши. Кум адел кум ҷо. Нига михалията бикунам, ҳа? Дайдуш. Калонтар. Хай меша, фарқ. Не, не меша. Ай буро жол. Дӯстони азиз, раҳмат апаҷон, меҳрубонам. Агар бубуром лайк монум, дига наметонам дуромада. Халид Фаридинов, ҳеҷ гап не, лайк намонем, ҳеҷ гап надорад. Ранги очаи мо оча манам нами эфир намешина, ба бубурои агар лайк монум, ба дига нависта наметона, гӯш када мешина ба. Ясмина мега зард қити калсо созе. О, ам Не, ози якум пайша монум. Пайша мемонум, ба зард қити месозо. Шоколад қати кунед зур мешавад. Ё ки крем қатиам мешавад, апаҷон. Аку биёхи. Ҳамин рӯз туда подписаться кунам, бояд ту унода як сутка баъд подписаться мекарда. Барои сразу мекарди, ютуб удалить мекарда. Ҳо, 8 спонсор ҷамъ шудиянд, дар ватсап нависен, спонсорҳо пулотона мегзаронам. Гап нест ки Расул брат, ман ҳамин рӯз айтани 8 кас менависам. Чанд ҳазорӣ партофт дига? 1000 рубли. Рости гап як ҳафта зиёд шуд, надаромадам ютуб. Очаҷонам 16 гузашт. Ҳаматон дуо кунед, илтимос. Нигору ТВ гусай 16 да очаш гузашта. Худо ҷояшон ҷаннату фирдавс гардад. Омин. Дӯстони азиз, ин ҳамин Нигора ТВ модараш гузашта буда 16-да. Расул брат, хай бо ту худ хондагӣ як дуо ку дар ҳаққи модараш. Ман лайка мондагиём, Манижаҷон. Воҳ, Фаридун омаде. Не торт худу шоколадни. Чи не торт худ, не торт худу шоколадни зардакӣ кунед, хушрӯ мешавад. Апа, видно мешавад. Тортон беҳад хушрӯ. Ҳазор раҳмат. Хай акай Расул мода кунанд подписаться, мо унода дастаи пас мекунем. Намешавад. Худованд раҳмати мағфиратшон кунад, рӯҳаш шод бошаду қабрашон пурнур гардонад. Омин. Апа, мастика қатъи кор намекунем? Рости гап накардам ози мастика. Живу в Санкт-Петербурге. Ассалому алайкум. Калсора калонтар кун, Манижа. Ин чала калон бад дастмона мешавад. Худо раҳмат кунад модаратона. Нигораҷон, ҷои модаратон аз ҷаннат шавад. Ба шумо сабр диҳад. Омин, омин. Салом апаҷон, ҳамин торт кардести, ҳамира чанд сум мекунем? И где-то 200-220 сомон мешавад. Ин чӣ торта? И торти Прага. Салом. Дарё блог ва алайкум ва салом, хоҳари азиз, хуш омадед. Инна лиллаҳи ва инна иллаҳи раҷиун. Нигора, Аллоҳ раҳмату мағфират кунад. Омин. Худо раҳматш кунад. Омин. Раҳмати калон ҳаматонда. Нағзен, созен, хубен, апаҷон Язна. Шукронаи Аллоҳ. Дарё влог. Ай шумо пурсем. Апаҷон, апаҷон Нигора ТВ, Худованд ҷои очатонро дар ҷаннат гардонад. Омин. Тортпазӣ будастку ням-ням иштиҳо овар. Дарё блог гуфтест. Асима салом, ассалом, ва алейкум ба салом. Дӯстони азиз, баъд инаи шоколад сафед ҳоли ҳамаҷост мепартед? Дона дона? Бошем. Апа чӣ хел заказ кунем? Умар Абубакр, заказ, заказ ҳоли ман ҳамҷо номерои WhatsApp-и моро менависум, номерои Тоҷикистоно менависум, касе торт заказ карданяй, марҳамат 9 35 8. Не, не, айсфед. Ин амира, короче, номероро ин ҳамиҷа закрепить кардам. Касе торт заказ карда. Салом алейкум, ҳамсин. Сози хуби, фарзандо хубанд? Монда набошед. Ва алейкум ба салом, Анис Аҳмад. Нигора, Аллоҳ ҷои модаратонро биҳишти ҷовидон кунад. Қабршонро боғ аз боғҳои ҷаннат гардонад ва ба шумо сабри ҷамил насиб кунад. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи раҷиун. Омин. Канали ман обуна шавед. Манижа ҳамун пачкаи крема нишон те. Манижа ҳамун пачкаи крема биёр. Салом алейкум ака, апа чӣ гапай ки гузаштай? Худо раҳматш кунад. Ин ҳамиҷа як хоҳара модарашон гузашта буда рӯзи 16-ум, ҳамун навист, дар ҳаққи ҳамун дуо кардастем. Манижахон ба ноҳияи Рашт доставка ҳаст? Ҳо, ҳама ҷо даст сум роӣ кунед, бурдан мегирем. Просто раҳкирош кунед. Тоҷиддин Қурбонов ака, лабай. Беҳтарин. Салом, ва алейкум ба салом, Тоҷиддин Қурбонов, хуш омадед. Дӯстони азиз, касе навонда лайкоро монед. Болои шоколадам хеле плоско мон. Апай блюда креми Дилала қатӣ кардем. Не. Дилаларо бас кардем. Дилаларо бас кардем ку Расул. Хеле шуд, Дилаларо бас кардем. Буро пачки чиро биёр. Мо партутум. Ви? Тамом шуд партутум. Шеф. Ака кадом тараф оде? Тарафи Душанбе да. Дар Душанбе зиндагӣ мекунем. Мардом да, мардом. Нигора ТВ мега аламовараш барои чӣ ман рафта натонистам? А, шумо дар ғарибе? Фатима Эшонова нахаридан. Чиро нахаридан? Торта фурӯшӣ нест имрӯз. Имрӯз торти фурӯшӣ нест. Чува Дилала зурай ку? Дилара охир чанд одамо чӣ карданд, гуфтанд ки вай деревняй, ҳозир современный чӣ буром дига, хеле буром дига, шумо олиам как деревни. Дарё шумо хубен, созен иншаллоҳ. Акай Расул блинчикора креми Дилара мекунӣ чӣ? Расул, брат, ҳам блинчикоро худ вай карда будӣ, пухтӣ, ҳа? Расул ҷавоб бите ки ақаллан худам пухта бошӣ, дар ҳамин ҷо бинавис ки ман напухтам, ки занак маро безор карда. Бахши ман тота дар кӯи чанд бор гуфтем нафиридум кремаш. Шеф, шеф. Бра, бой қобилмо набуд бурд. Саховат общий чанд сум мешавад? Чанд кило Умар Абубакр охир? Саховат бепулай. То саховат бепулай, килош 70 сум, чанд килое заказ кунӣ, то саховат бепул мебарем. Акай Солеҳ алов монд, ҳа, акай Расулҳо. Я сари кунам бихез завтрак тайёр кунам. Бихез тайёр кунам, ту девона шудӣ, ту чӣ шудӣ? Тортото ба пас доставка ку, ишу ку, ур бихез сари блинчик тайёр ку. Вообще гузарон соди гуфтам. Гудакои ширин куҷо ба? Гудакои ширин Соня дар мактаба, Маҳваш дар садик. Касе маҳваша надида, будуроед, бибинед. Дар шортсай, дар сообщество монда нашидча. Шумо аввал дар Россия буден? Ҳо, 1-2 сол пеш дар Россия будем. Духтаро, касе аз Фаберлик мо да торт дар кор, ака, не ки мо дар ғарибем. Тоҷиддин, охи, дар ғарибӣ мо доставка ғарибӣ надорем охи. Акай Расул, худат пухтум гӯ, апаи Маниша маҷбур мекуна акаи Солия то саҳара блинчик мепаза. Агар ба чиро тамошо кунед, агар ки ҳо мегафт, мегуфт влога. Салом, апа, сози, хуби, кӯдако созанд? Ҳабиб, ба салом, хуш омадӣ. Барои ту. Париноз, Манижа калони хонае. О, ина Зарина хоҳарҷон ҳам. Акай Соле, ош мекунен ку? И ҳамшаҳрии ма аку ният дора, ами тортпазира ёдтон тия, ба вазифара шумо меспора чӣ? Ҳо, аку саҳарӣ бихез, маҳваш садик бар, бурай садик биёр, торта, бисквитошо ини хеле рӯйбариам монда, байнош крем ман мекунам. Дарё влог, ту пурсидам, ҷавоб надодӣ. Пашти ҳама корҳоро ман мекунам. Чӣ, ту чӣ дар кори ма дагане? Просто мара бугӯй, объясни мне, пожалуйста, чисто по-человечески. Ты можешь мне объяснить, что ты можешь делать дома? Вот. Спать как медведь. Да. Иха либосҳои хушрӯ гирифтен, маҳвашда насиб гардонад Худованд. Дарё влог, ҳазор раҳмат. Ҳама каса як дастгирӣ кунед. Влогҳои оилавиро дастгирӣ кунед, дӯстон. Зарина, ӯ чизе яъне ҳоҷат ба баён чӣ? Ӯ чизе аёна ҳоҷат ба баён нест. Ҳо, не ки шумо. Салом, ман дер кардам ку, и торт барои кӣ бошад? Алиҷон, и тортҳои закаса. Сета торта, сета тортаи закаса. Як дилала чанд торт да мераса? Аку вобастаи тортай. Дилалара ма истифода бурдум, як бор 1 килоя гирифтам, фақат 200 граммо мегирифтам. Акай Расул, ҳарфакҳои торта акай Солеҳ толбест, акай Солеҳ тайёр кардам, дидем, май хуб. Э, хоҳарҷон, Париноз хоҳара, не только ваёша, ҳарфакоша бо медонӣ, ин ҳами бисквитошо мепаза, кремои байнша ман ҳамаша дина то ягочшо тайёр карда мондам. Ин, дӯстони азиз, якум торт мона гул андохт. Ина туй муборак, хайнам хеле омад. Бечора даст надора, амиқа кора мекунад. Хуш омадед, дӯстони азиз. Ин дӯстон. Халигиш гирифтаи шавари мара барои корро пособник мекунам, ба номи усто мегирифам хеле. Ин ҳами гулакҳоро ма рехтум, ин ҳами ҳарфакҳоро ма рехтум, ин ҳами бисквитҳоро ҳамаша ма мондум. Дига чӣ кор кунам аку? Ин ҳами як гул задаеш, тамом. Корчаро биёрум, майла, пулш додага, ила соҳибшо пурсидан накор. Дастгирӣ мекунем, мегум, апаҷони бобоко. Ҳарфакора қолабаша ай куҷо мегирен? Бахтовар, мо да ай Садбар мегирем ҳама чира. Нами бисёр савол метиҳанд, ки шумо иш ай куҷо мегиред, уш ай куҷо мегиред. Мо ҳама чие ки мо мепазем, ҳама чимон, қолаб полаб, ҳама чира ай чӣ мегирем? Ай Садбарг. Торти зур, дасто дарда набинам, Анижа. Раҳмат, Робия хоҳарҷон. Салом, хубен, созен? Хуш омада, пазебни, созен, хубен? Анами торт гуфта, анами торт 200 сомон, намедонам, оли як. Ай, и ҳамаи торта шумо кардем ку, акаи Соле? Э, о, як бор ҳазор раҳмат акаи Соле буге, дасто дард. Корои ҳамсояи моро занаш доим қаҳр мерафт, мерафт, меовардуш. Бо як рӯз стиральный машинка харидаи, сини занаш гуфтаи, дига қаҳр нарава, ки идо ба сарта намерам. Шокшувак овардум, дига дар корум нестӣ. Охи, гап дар сари вай ки бо ма қаҳр намекунам, да қизиқиш дар вай ки ма қаҳр намекунам. Бесуки бо ягон чир чиқанак мезада. Э, вай майда нест. Мебардора. Хай бегу майдака бегу. Ҳозир хай. Дӯстони азиз, шӯхӣ мекунам. Хай кам кам шӯхӣ мекунам, вале занак нестай барои косар рафтаги. Ҳамаша ма кардагиам. Ис намегирем? На чипа нашава? Биёед аз ман бизана. 200 ҳайф. Хай бояд дига мекунам. Серамо ма касам ҳамаша. 3 кило 150 грамм. 55. 55 грамм. 3 кило 155 грамм. Короче, ама 110, 210, 220 сомон меша. 220 сомон где-то. Бураку, иша бар яти дига ши биё. Дӯстони азиз, хайна. Э апаҷон, Тоҷикистон биё, мерам хона да иқа меҳнат мекунӣ, я падарка меёрум та апа ана. Ранги гудаком кунам. Бахтовар. Гап нест, акай соли беҳтарин торт паз бидем. О, нами тамома касабаро дар меёд досан. Ҳами апа тортпазиро ма ёд гирифтӣ. Дила чанд сум шудаи Тоҷикистон да 200 граммаш 12 сум, 1 килогаш 45 47 сум. Ҳамхелая? 200 сум боша қиматай. А, хай, сос. Тортпазӣ будай тортои заказа апаҷон. О, тортои заказа. Краситель мо 25 сумо краситель мегирем. Хуш омадӣ Париша, торт шукронаи худо соз, худот сози хуби ма влогота дидам. Урӯз чӣ тайёр кардӣ? Хали мереганай че? Мерган. Акай мерган. 20 сомонаш, аякай соле 200 сомонаш, аяпай маниша. Во, ки хеле гуфтаеса? Несправедливо тақсим кардаеста. Одна твоя, одна моя жизнь. Кия хеле несправедливо? Париноз. Меган шӯхӣ мекунам, бо корош дар ёдаш мезана, қаҳраш мекуна акай соле меҳнати ҳалол. Ҳамин торт чанд сум меша апа? 220 сомон меша. Акви ба кило, 3 кило чанд бурмад? 155. Биё Фарид. 220. Апа ученик мегирем. Вах, Азизҷон Салимов. Ҳозир худам хушрӯ ёд бигирам. Лайка гирем ба пеш. Раҳмат барои лайк. Хуш омадед дӯстони азизам акаса. Наки иша мебарам. Ӯ оша тайёр карда мондагиай рафиқ. Шеф-повар. Иша бубарам чапа накарда дар раҳ нағалтонда. Уша биёрам. Лайка гирем. Дӯстони азиз, касе нав омадагиай лайкҳоро монед. Бечора ҳами кори вазмина дар сари акаи Солеҳ ба 20 сомон тиён шуд. Воҳ, ина уми Асмо хайрат хоҳари ма худош. Париша беҳтарин канали духтаро дорои. Соз хай уқе намешидай. Продукташ қиматай. Ҳо хай продуктш ина Зарина медона хоҳарча. Ҳама чи қимат. Апа торти Прага бисквитуш бояд сиёҳи бард боша ку? Чуба? Ҳастай сафедам ҳастай. Аку сафед не, хеле светлый. Салом, неки торти Прага мепазӣ апашка? Дӯстони азиз, дуюмаш бисквитай нам хеле тайёр карда мондагӣ будем. Ман хай ниёрам мебарам. Як аз гуфтаеста ки торт бисквитш бояд сиёҳи бад биёяд. Коричневый. Бас сиёҳ кардагӣ мохе. Даври сафед топса. Салом, неке тортои пах мепазӣ апашка? Фариза Бобоёров, ҳазор раҳмат. Тез тез яктаи дигаша крем кунем ки ман мерам. Апай Асмон шудам аз бо чӣ хеле торт мекунен аку? Се торт заказ кардагиам, якташ Прага, дути дигаш бисквитный. Аку нарха бардорен. Чӣ ба Зебонисо? Бечора дар ин хунукӣ бозорӣ мекунад, дастаф чӣ кай бо. Куҷо мераванд тортҳо? Зарина ин ҳами Душанбе, куҷои ҳами Душанбе? Е апаи Манижа, аку хел тайёрша наёрен, ай хамирш сар кунен, сирша фаҳмем. Париноз да ҳами влогои пештара ҳамаш ҳамун нол фаҳмондага. Ира просто заказ буд, сета торт заказ буд. Дина ҳами бисквитош ҳамаш тайёр карда мондагӣ будем. Ай дина бега чиёш ҳамун бисквито питаться, сиропа питаться карда беса гуфт. Ина апаи Алфия урӯз омадагӣ буд. Ҳами Манижа ҳам хеле гуфтае ки як рӯз пешкӣ тайёр карда монед, сироп чиёра бисквита впитаться мекунад, хушрӯ ширин мешавад. Салом Манижаҷон, ман зан ҳастум, подписчик шумо. Хона ёфтен, рафтен ай уҷа. Қобилҷон Розиёв, не, ҳами хонаи пешинада истодагием да апе аз 12 январ рӯзи таваллуди падармай, мехоҳам сюрприз кунам, торти 3 килога боша. Умар Абубакр, болода на ватсап имо ҳамаш нависагиам, гап нестай. Ҳама каса хуш омадед, лайкҳоро бимонед. Анака ма ира маҳкам мекунам, мепӯшонам. Касе гирифт, раҳмати калон. Мара ключ наметен, Ёсмина? Ключ метем, чуба неохӯ? Ключ нет проблем. Ака, чашмом канд, сар кунед ку. Русия Сибир, Русия Сибир, ина сар кадасе, сар ки. Домашний кухня. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед. Дӯстони азиз, касе навомдига лайкҳоро монед. Хай, хуш монед, пирожки кадестам, ёрдам биёен. Париноз, майла, гап нест. Зиндагӣ одамизод бо шӯхию ханда ширин мешавад. Худоҷон, ҳамавақт хуш бошед, зиндагӣ ширин шавад. Шумо беҳтарин оила ҳастен. Аҳсан, чашм нараса ба шумо. Ҳазор раҳмат, Икром Ибодов. Салом алейкум, акаи Солеҳ ва Манижа, оилаи тоҷик дар Фаронса. Во алейкум басалом, хуш омадед, хуш омадӣ. Нигина Юсупов, салом, во алейкум басалом, хуш омадед. Дӯстони азиз, хуш омадед. Касе нав омада, лайкҳоро монад. Касе канал дора, сообществоаш ҳуй бошад, чӣ кунад, сообщество монед, чисто по-братски. Апаи Манижа, чӣ ба ай и хонаҳо шумо дигар ҷо мерен ё и ки маъқул нестона? Қобилҷон Розиёв, аку уже намерем, мо просто ҳамо садбар эк чида қариби мактаби кӯдакҳо бурем, гуфтем ки уже кайфи хонаковиам парид. Апаи Манижа, шумо дар киҷоен? Ёсмина пурсидааст. Э, Ёсамин, э, Ёсмина. Мо дар Душанбе. Касе ки намедонам, мо дар Душанбе, дӯстои азиз, дар Тоҷикистон, дар ватани азизамон. Ассалому алайкум, аз шаҳри Тула. Торт фирсонед, имшаб зодрӯзи духтарчам. Гап нест. Шаҳрабону Ҳасанова, гап нест, апа. Салом, созем акао Муҳаммад, ва алайкум басалом, хуш омадед. Кайфи тортпазӣ омад? Ҳо, Русия Сибир, кайфи хонуковӣ гирехт, уже кайфи тортпазӣ омад. Дар кадом тарафе, напаҷон? Ёсамин пурсеста. Дар Мардон, дар Мардон, дар пеши олами гӯшт. Кай вақте гӯшт форид, мерем, гӯшти свежий 2 кило мегирем, жарить карда мезанем, дига дига дам мегирем. Салом, салом, ана ҳамин кремаша чӣ қати мекунем, Сафина? Ами кремаша ба шеф-повар, шеф дукан. Нигина Юсупова, акай Соле, ин торт барои заказай? Ҳо, се торт барои заказ. Акай Солеҳ, торт чанд сум шудай? Муҳаммад, торт килош 70 сомон. Фарқ надорад, ту чанд кило заказ. Чанд килои форт 10 килои заказ ку, 10 килои мекунем. Салом апаҷон, сози хуби кӯдако нағзан? Виктория Секрет. Хоҳари мо омадай, шукронаи худо, соз худо, сози хуби. Ман як хоҳар доштум, ҳавай чото кор добромад, амон тараф чӣ кор шид? Салом, манижаҷон, дастотон гул, молодец. Як канали мана реклама кунед. Негматова Лола, печени пухта, пухтупаз, Лола Негматова. Машалло, апаҷон, марам ранги шумо тортпазам, барои ҳамиқа ҳама касбома дӯст медорам. Ҳамиқа ҳамкасбома дӯст медорам. Акай Солеҳ, шумо гражданин Россиян? Саидов, не, ма гражданин Тоҷикистону. Байни варақода крем намекунем? Чуба байни варақод мо дина крем када мондагием. Кремои байни варақод чиай? Чӣ ном дора? Қаймоқ. Қаймоқи домашний. Қати сахарный пудра. Новосибирск да як хел ссылка монем, ки ай канал набромада обуна шавем, соз мешавад. Апаҷон, ҳамун рангои торта пештар нишон те, скрин кунам. Рангои торта пештар нишон те, скрин кунам. Ина. Ина, успеть кади скрин карданда? Эмма Муса, салом ҳамагӣ, созен, хубен ҳама каса? Эфир бидай ку, дер мондум чӣ? Не, нав сар кадаге, нав иқарқ шуда. Ма дер надидам. Вақти акаи Расул мекунам. Эфир нав сар шуд. Самира Самирчик, салом алейкум. Надидамта, саломам доду бошем, надидамта. Салом алейкум. Не, хайр нашуда. Нав я торта крем кардем. Чем тобистон дар зимистон тортҳои қаймоқӣ нағз мераванд, шумо да чӣ? Оҳо, додари ҷон, сари баланд гап занед, илтимос, тортоба гап нест. А пас гап задестам, а дар назарам шудаеса, ҳамқа баланде гап задестам, ки ма кардам скрин. Раҳмат, акаҷон, саломат бошед. Виктория Секрет, торт заказ, заказай, апаҷон? Ҳо, Эмма Муса, заказ кардагиам, сет торт заказ кардагиам, и дуюмшо уже гул андохтеста. Бачаҳотон гражданин, шумоям аз пушти бачатон осонтар мешавад, мегум, медонам. Салом алейкум, тозен, хубен ҳама каса? Манижаҷон, и сол як чи торт хӯрдем да, ҳаёти ситораҳо. Ҳо, насиб, мо торт нахӯрдем қам. Боша одамое ки хӯрдан ай дасти мо. Хай, ман рафтум, бо миём. Муҳаммад, майли, гап нест, ҳазор раҳмат. Созен язна, апа, кӯдако соза? Самира Самирчик, шукронаи Аллоҳ. Чӣ кор кардӣ охи? Ягон навигарӣ ҳаст, нест, Самира Самирчик? Саидумар Фозилхонов, медонам, осон ай, ман як ду бор РВП гирифтагиам, ай пушт шудагӣ нестам, 3 соли гузаштагӣ аннулировать шудагӣ. Ин рангоро чанд сомонӣ мехарен ва ай куҷо мехарен? Чанд сомонӣ? Ина ё 25 сумия, садбарг мехарем. Маҳваш расо хушрӯ курта пӯшидааст, принсесса. О, крем болоша ягон шакарам меандозен? Не, не, сахарный пудра менандохтам, худаш ҳами хел бамазай. Гуфтанд, ки надоз, одамое ки медонистанд, кондитер хондагӣ, ма хондагӣ нестам. Қобилҷон Ғиёзов, Язнаҷон, молодец, қатъи ҳамин зиндагӣ хушбахту ширину чашм нарасад. Худоҷон ҳамавақт ҳамин хел хушбахттарин марди дунё, зани дунё насибатон шавад, омин. Гап нест, апаҷон, во зур барори кор. Апаи Манижа, торта ба чӣ хали крем покрывать мекунед? Ба шеф. Шеф. Пеш Дилала қати мекардем, ҳозир шеф қати. Шеф да гузаштем. Инами мо эфир сар кунем, ба мо инамҷа чӣ дорем? Чуҷа. Манижа урӯз хӯрдем ку зарин. Салом алейкум дӯстони азиз, ва алейкум ба салом, хуш омадед. Дӯстон, касе нав омадага, лайкҳоро монед. Ман дар Ман нахӯрдам рости гап, ман торти Прагаи тайёр кардагима. Пешравӣ хоҳонам, шукронаи Аллоҳ, нағз, раҳмат. Ранго дар корвон нест, ай садбарг қиматай. Айша гуфтестай. Корвонро намедонам. Корвонро рости гап намедонам дар куҷош мефурӯшанд, барои мо ҳамон чи ҷои садбарг, ҷои кондитерский дора, ҳама чи ёфт мешава, ҳамонҷо мерам мегирам. Фаризка ҳамиҷай, Лола Негматов, Фариза ҳамиҷай, шукронаи Аллоҳ. Ҳамин хел красител пеши доми мода магазинаш ҳаст, янгаи ма гирифтагиай. Дарунуш дигар хел кремай, болош дигар хел. Дарунуш чиай? Қаймоқай, болош крем шеф. Мусулманка мама таҷикская. Салом дӯстони азиз, ва алейкум ба салом, хуш омадед. Калон биёрохи, калон хтиёр. Як кас рӯз нависта ки Идрис Раимов, салом алейк. Ака ва апа, ва алейкум ба салом, касе нав омада, дӯстони азиз, чиро монед лайкҳоро. Як кас рӯз нависта ки ҳами куҷое будурам, ҳами тоҷикҳо ҳамаш дӯстони азиз мегӯянд. Апаи Манижа, чӯба белкови крем қати гул намемонед? Белкови крем кати, белкови крема ба ухал миксери калон дар кадан дар кора ман надорум барои мо. Апаи Манижа, выравниватель шпатель надошта бошед, як бор карта қати ҳавор кунен, вай неудобно барои кор кардан. Глянцевый карта қати. Ҳо, париши торт. Ман ҳамин кати метавонам дорум, ман чандта дорум шпател, рости гап наметавонам. Ҳамин кати якум сар кардам, ҳамин кати. Ин шеф порошока ё ранги сливка? Сливка шеф. Порошок нестай. Машаллоҳ. Се торт як одам заказ кардагӣ. Айша, ҳо, се торт як одам заказ кардагӣ, туй доштай. Манижа қанд зан, машаллоҳ, дастотон гулай. Фарҳод Иброҳимов, ҳазор раҳмат. Ака шумо чанд? Ака шумо чандай? Якта фризка нишон тед. Мама чӣ гап? Фариза, чанд сумай шеф ба мазай? Айша пурсидеста. Шеф бисту чанд сумай? 28 сумай, чанд сумай? 28 сумай, як литрай ба мазай. Мо ба ҳавай метавонем охи. Хай ба ҳавай, ба чизе метавонем ба ҳавай бикохӣ. О шпател қати гуфтест, яъне. Ман фаҳмидум охи, ман фаҳмидум шпател. Шпатели оҳаниам дорад. Вай, торт париша, париша торт, ай торт париша. Уна хута дидум ба чӣ кади? Ба пластмасси гуфти осон ай касе бихара, ман дорум пластмасси, не ки пластмассиам дора, оҳаниам дора. Салом ба мардуми эфир, дӯстон, Бобохонов, ва алейкум ба салом. Манижа, чӯба белкови крем қати гул намемонед? Дуюм бора савол додеста. Ҷавоб додум ку? Бо ҷавоб теёх, нафаҳмидам. Барои ки ма белкови крема як бор тайёр кардагим, ба ин миксерум нашид. Ба миксеру хали дар корае ки тайёр кунем, ман надорумам хали миксер. Аяму хотир. Ош шавад хӯрдагида. Ассалому алайкум хоҳарҷон, ин тортон чанд сумай? Ба оилаи шумо хушбахтӣ, ба каналтон. Ин намедонам, 150 сум мешида, берун. Худша тоқа мезани шефа ё сахарни пудра медозӣ? Айша. Худша тоқа мезани, я 10 минут мезани, короче, соз мешавад. Манижахон, аз магазин чилло харидорӣ кунед, бурд мекунед, сливкаи шантипак истифода барен, шумо да арзонтар меғалтад. Не, домашняя кухня. Салом мафаи аз мусулмонка Муҳаммад беҳ. Як шефта болошу пӯшонда гул мондан мебарад. Як шеф то болошу пӯшондану гул мондан мебарад. Мебарад зиёдтӣ мекунам? Дар ду та майда майда мебарад. Дӯстони азиз, хай чи Тоҷикистонай, интернети Тоҷикистонай кам-кам мечаспа. Барои ҳам бахши хаб кохӣ. Ин ҳами торт аки чанд кило меброя? Я ду, дусадай, ду, сесадай меброида. Фариза, э, уҷо буро. Худо мурдаге, худам ба вайфай. Не, фарқ нест, ама чи худам худем. Манижаҷон, сливкаи шантипак торта зиёдтӣ мекунад. 1 литруш беҳад креми нағзай. Шантипак. Бо шантипак букое. Беҳтарин, фақат ба пеш, дастотон дард накунад. Салом, созен, хубен? Манижа, зодрӯзи Фаридуна тамошо кардам, хеле зиқ шудам, вақти Сонияра қучоқ кард. Азиза Шарифова, ва алайкум ба салом. Зиқ нашавед шумо, мо барои хурсанд кардани шумо мемонем. Чо зиқ Жизнь мешавед шумо? прекрасна. Салом, Манижа, дурустми? Шумо бачаакатон дурустми? Шукронаи Худоям, нашсозам. Чанд кило гуфтем, нафаҳмидум, часпид. О, иҷа эфир кам кам часпидаеста, дӯстони азиз. Хай, иҷа чи Тоҷикистон най, кам кам ҳамин хел интернет мечаспа, бахшиш. Чанд кило меброя? Инами чанд кило меброя? Где-то 2,5 кило меброя, да. Салом тен, Шукрулло Шоев, ва алайкум ассалом. Салом тен. Киро салом тен? Салом, Шукрулло. Шантипак ман дар Россия дидам, дар ТЖК не. Тамом. Омадама қариб. Дӯстони азиз, интернет кам кам часпидестай, бахшиш. Салом алейкум ба халқи мусалмон, тоҷику тоҷикзамино мо, тоҷикзамини мо. Ва алейкум ба салом, холаи ҳамакора, хуш омадӣ. Марам рецепт дорам, як дастгирӣ кунед. Нурик апа, инҷа номератону тен, апа Нурик, инами боло закрепить кардагиам. Агар дар ҳаминҷо бошӣ, инами боло ватсаби мо закрепить ай. Ака, 2 кило агар заказ кунем барои день рождения, украшать, ҳамаш 150 меша? Аиша, ҳо, бале, меша. Расо торти бомаза борин, даста дар набинад, Манижа. Раҳмат. Азиза, ҳозир дар тамоми ҷо ҳаст, назди ресторани Шаҳриёри российский кондитер кушодагӣ, пазандаи машҳур, номаш Чилло. Духтаро, як бор рафта бинен, ҳама чӣ ба нархи арзон харидор мекунед. Язна, интернетен соз буд ку, охир нами охири моҳ шава, ба ҳам хел камтар чӣ меша. Девонагариёш. Девонагариёш мекунад. Намеш сахлага намекида. Охири моҳ шуд, айни тамом шудануш мо ҳар моҳи 25-ум меспорем 300 сомонӣ, 330 сомонӣ ҳар моҳи охири моҳ меспорем. Э, охири моҳ не, 25-ум да уже наздик омода, бароси ҳамуқа. Может, перебукушим вообще? Перебукушим? Вообще кормакса. Хунук шудо. Усмон Фарсона, салом, беҳтарин. Номи торт чия? Номи торт бисквитный домашний теҷ да гуфта мо пеши ресторани Шаҳриёр. Дар як рӯз мепазен, Аиша? Агар хеле бигӯем, ки як рӯз пеш заказ кунед, агар беҳтар айда, просто тайёр карда монем, у чиёш, бисквитош питаться куна сироп. Раиси кондитер, салом, дастои блюда дардро набинад, ватан модар. Ва алейкум ба салом. Рӯзакс навис ку, рӯзакс. Ами Россия дам ами хел ку, охири моҳ пулуш биёяд, суст кор мекунад. Ҳо, бароси ҳаму. Барои ҳамо инҷо наравед, интизор шудан бигиред. Қариб ки ҳамин чиш омад, Срокш омад, тупит мекунад. Не, дӯстони азиз, касе навомада лайкҳоро монед. Ман зан ҳастам, агар занг бизанам, ака мумкин аст зантон бардора барои заказ. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, апа хоҳаро, ма як бор не, чанд бор гуфтем, ки ҳамин номерои манижаро мондагӣ будем. Яду одамои ифлос занг зада гапҳои ҳархела гуфтияну смсҳо навистиян, ҳамхеле чӣ кардиян, фаҳмиде? Бароси ҳамун ман номерои манижаро мондагӣ нестам, номерои худма мондагиам, ки бардорум занак боша, ман телефонро дар манижа метем, агар дар хона бошум. Не ки дар майдонҳо бошум, практически як хел вақтҳо намебардорум трубкаро, просто менависум, ки баъдтар занг мезанем ё ки чӣ мекунем. Тамоман ответ наметем. Барои ҳамаи шумоам пеш аз занг задан агар занак бошед, агар нафоратона ки қатима, мисол, қати мардак, не только қатима, қати марднома гап задан нафоратона, бинависед, ки хай, ман зан ҳастам, манижа қати гап задан мехоҳам. Тамом, ман ответша метум, ҷо дар берно бошум, ответша метум, не ки дар хона бошум, манижа занг мезанатона. 11 январ день рождения апамай, 10 январ заказ мекунам, хонамон дар Гипрозем мебарем, метем, бале, мебарем, метем. Насиб агар то насиб, худо розӣ бош, то вақт зинда бошам. Блюдаҳо додар майдор ин мегӯя апатай. Ҳо, апаҷон, ма фақат ҳамин хута апаҷон мегӯм. Дига ҳеҷ кара апаҷон намегӯм охи. Дига апа дор меоянд. Аку беғаз апои родноем охи. Не охи, инамҷи бо маматичке, модари тоҷик. Аку хай ам ядутано. Ядутано апаҷономан. Чо кара апама? Апаҷон, ататон соз шидак? Шукронаи Худо, хеле беҳтаранд. Апаҷони ватан модар, бо як бори дига хуш омадӣ. Апаи маи худут охи, апаҷони маи. Салом, духовка харидед, нағз мепазад тортҳоя? Дастархон таҷичка. Ва алайкум басалом. Аввал лайкамон, баъд саволта ҷавоб метем. Бугӯ охи. Ҳо, аку да қолаб мони хушрӯ мепаза. Агар худша хел тоқамони бисквита хушрӯ мепаза, ҳама ҷоша як хел мепазаву чӣ бугум, дига чиҳоро хушрӯ мепаза нисбати бисквит. Амрӯз сразу усу нарафти охи? Байни уш мерафти, майдаг намешуд. Папа, акас байвона, акас наушник чӣ бахад? Ҳамаи наушники бепроводаро дида. Ассалому алайкум, модар теҷе ситорамо. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Ҳеҷ кас нест ҳозираша, манижа мон гуа. Чи Зарина. Ва алайкум басалом, лайк. Модар ситорамо, созен апаҷон. Хоб шудааст, аввал смс менависам, ки ман зан ҳастам, баъд апаи манижа меген, гап мезанем. Гап нест, Аиша. Ман акаи додар надорам, миннатдор аз шумо. Гап нест, апаҷон, модар ватан. Любое время дар Тоҷикистон, дар Россияи худ охи, Тоҷикистон омада, ин ҳами ма додари худут, апа. Апаҷон, ин ҳами ма додари родной, додари қиёматӣ. Ҳеҷ гап набудааст, лайк мондам, дастархони таҷичка. Гап нест, ҳазор раҳмат. Соз, молодец. Не буху. Ватан модарҳо. Салом алейкум, Сафия готовит. Ва алейкум басалом, хуш омадӣ. Навомада боши, лайкамон. Баҳри шумо, дӯстони азиз. Ири қадар гирифтам. Ҳоли болош ту гул намекунӣ? Ба ин намекунам. Якта розовый, якта зелёный. Ба ин намекунам, ба ин насадка. Хай, ба ин насадка, чӣ насадка? Мо ҳоли ӯ торму ба зард мекунем вообще. Просто ба ин насадка. Чом проблема? Ба ин насадка. Ба ман ҳамин бисквита нағз пазад. Дар қолаб гап нест пухта нашуда, ровно хушрӯ мепазад. Ана ма тунук мепазам ку. Тунука уқа хеле ба дили ман намепазад. Ман зан ҳастам, хоҳарҷон. Қудратулло Алиев. Манижа ҳар сеш бисквита Зарина пурсидааст. Не, ҳо, не, ҳо. Не, ҳо, ҳо, не, не. Э. Охвай хеле намешавад. Чӣ шуд бигӣ? Чӣ намешавад? Как говоришь, не добавить, не знаю, как. Якташ номуш ҳам калон ҷинаги овардига ё майли? Не, не, майди хумай. Якташ Прагай, баям бисквита, ха? Дути дигааш ҳам хеле обычный. Шоколадный. Это шоколадный. Насиб поёни корвон хона харидам, омадам Тоҷикистон, албатта меҳмон даъват мекунам, додарҷон. Гап нест, апаҷон, ҳазор раҳмат, меоем иншоллоҳ. Омадед, иншоллоҳ ки мо ҳам даъват мекунем. Зарина Давлатов. Манижаҷон, монда набошед. Раҳмат. Модари тоҷик Ситора моҳ. Мардакотон ёрдамчӣ ку? Ҳо, аку хай мардак шуда ки дасти занака ёрдам накунӣ, дастгирӣ накунӣ. Ӯ чӣ хеле мардаке? Дар любое время. Дар Россия духовкаам Куберберг чим чӣ хеле буд. Ҳама чиз зур мепӯд. Ҳозир одул гирифтам, нонам мепазам, маъқул не, ҳамин хел кин мепазам. Апаҷон, ягон ҷо курси тортпазӣ рафтагӣ? Наргиса не, рафтагӣ нест, самоучка. Ман зан ҳастам, хоҳарҷон, дастакотон дарда набинад, барори кор. Қудратулло Алимов гуфтааст. Раҳмати калон, хуш омадед дӯстони азиз. Ма гап назадестам, барое ки ма ҳами фикри ҳами тор даюм да, шумо да ҳами маҳкум. Дунё, салом, ва алайкум басалом. Ёсамин рост. Шукри Аллоҳ, соз шумо соз, модар теҷе хай. Байни хуш омадед. Алҳамдулиллоҳ. Охи чуҷа мо медонем. Шумо дар Фариза шумо дар ТЖК шогирд мегирем дар тортпазӣ Тони Боқиев. Охи ма худам оли хушрӯ наметонам. Насиб оли ёд бигирам ба иншолло ки ба мегирем. Саломат бошен. Кадоме подписаться кунам? Сообщество мемонам се юмор. Беҳтарин корро мекунед, акаи Солеҳ. Кӯмак кардан ба зан ин сурати пайғамбарамон аст. Ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз, марҳамат. Одинаи хаб ку, ай беҳ гӯшум дод назан. Тарсонди одамани. Ҳама дӯстони азиз ма хуш омадед. Беҳтарин кор мекунед. Фариза. Хуш омадед дӯстони азиз, ҳама каса хай буфаҳмед иҷа кам кам шотон гапа нагирифтед за ҳамин рӯзи дароз. Просто бинавис вақте ки мурд. Салом алейкум, ман дар Ӯзбекистон тамошо дорам. Даврон Назаров. Ва алейкум ба салом, ҳазор раҳмати калон. Касе моро куҷое тамошо дорад? Машаллоҳ, Муҳаммад Гиёсов. Беҳтарин оила. Ман як подписчики нав аз Панҷакент. Шумоя дида ҳавасам рафт. Ҳамдигарфаҳмӣ дар ҷои аввал байни зану шавҳар. Ҳамавақт ҳамин хел монетон. Бароятон хушбахтӣ хоҳонам. Марьям Юсуфӣ, ҳазор раҳмат. Апаҷон мешӣ, хоҳарҷон мешӣ, ҳазор раҳмат, миннатдорем. Хуш омадед, нав омада бошед ба канали мо, нав обуна шуда бошед. Ибрагим Ваҳидов, салом алейкум, созем. Ва алейкум басалом, шукронаи Аллоҳ соз. Фирӯз Саъдуллоев, салом алейкум, ва алейкум басалом, хуш омадед. Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса як бори дига. Зарина, мада гулои зард маъқул шуд. Во, ранги зард маъқул шуд. Биё ман худам як мерам аэропорт, як даста гули зард қити пешвоз мегирам та. Бари тортон кремаш рехтай. Не, ҷоши чӣ нарехтай. Ай, дар назар метавон кам кам. Ёр мохмо резондагӣ. Ассалому алайкум, Манижаҷон, хоҳарҷон, сози фарзандакҳои ширинат созанд, Меҳрангиз. Хуш омадӣ, Меҳрангиз. Шукронаи Худо соз, шумо созен, хубен. Ҳамсинфи фарзандотон, акаҷон, а гап нест. Марьям Юсуфӣ. Беҳтарин акаҷон, ман ҳам як кор играм, шавҳарам ёрдам метиҳад. Исломуддин Носиров. Бале, охе, ҳаму мардаке ки ба зануш ёрдам, ман инами ҳозир, ман вообще инами як хел одамо фикр мекунанд, ягон чи фикри бад мекунанд ку, именно барои ҳаму одамо дахл дорад пои ман. Ман Россия коркунӣ мерам тобистонда, зимистонда дар хонаом. Ин ҳами хонада тупо бекор истодагиом. Ау да ҳамин занам да кам кам ёрдам тем. Акаша бугу мета. Бестум ҳаминҷа занам да кам кам ёрдам тем, ҳаму хуб нест, чем тупо хонада шишта потолок плевать када. И торти хушрӯе бинам. Меҳрангиз Саримсоқова, ҳазор раҳмат. Беҳтарин оила, Худованд ба ҳама орзуҳоятон расонад. Муҳаммад Ғиёсов, ҳазор раҳмат. Ин тортҳо ҳамаш заказа ҳастанд. Фирӯз Саъдуллоев, ҳо, заказ кардагиам. Акай Солеҳ, гули зард ҷудоя яке гумтон накунам. Гули зард ҷудоя. А, гули зард ҷудоя. Агар не, вообще гул табрик намекунам. Ман апа мегум, беҳтарин қалб дорам. Ман влогҳотонро тамошо мекунам, ҳамавақт беҳтарин влогҳо дорен. Солеҳ, Манижа, ҳамавақт хурсанд бошен бо оила. Меҳрангиз, ҳазор раҳмат. Апашта молодец, иқа хушрӯ мепазен. Бо меген уқа наметонам. Як каси дигар бошад, таъриф айрӯи миллион. Не, ма охи изо мекашам хеле иқаки ҳунари надоштаги ма таъриф кунам. Конечно, хуба ёрдам кардан ба искари зан шид. Ай кор мешинен одамо. Бекор мешинен одамо. Ба Панҷакент рӯй мекунен, Меҳрангез гарм нестай, ҷое боша. Дар гулдозӣ чӣ крем истифода мебарен? Инами ози гул духтагим креми шефай, дӯстони азиз. Инами гулои дохтаистагиш гули шефай. Э? Креми шеф. Креми шефай. Гули розовый кунен. Во, ана. А, цветои гул чӣ хеле свет маъқул будагиёшу фаҳмидесем Заринара. Саломат бошен, Худо. Ҳазор раҳмат. Апаи Манижа гулмониро ёд гирифтаем. Яй гудкишам метавона гул монда. Ҳам гулои хонашон чинда оварда дар бағали мо монда мегирифт. Крем аз чӣ мекунем? Крем аз шеф. Шеф дукан. Шеф дукан. Гули садбарг мебароварден, хеле хушрӯ мешуд. Байнушта, байнушта гули садбарг мекард, хушрӯ мешуд неки. Рост мегӯ, хайр, дигариш ҳоли нав дуюм торт, ҳоли сеюм торт монам гул мендозем. Се торт заказ кардагиам. Бале, акаҷон, ҷой ба ҷои нест, як хел мардо худшон наметиҳанд, айҷошон хезанд, ин ҳам савобай суннати пайғамбарамон аст. Мария, бале, Одинаева Парвина рост мегӣ. Мариям, ман ҳам аз Панҷакент. Модари тоҷик ситорамо. Дӯстони азиз, ҳамин эфир качествоаш чӣ хела? Хеле хушрӯ омадаеста, не? Ҳама каса хуш омадед як бори дигар, 102 нафар. Ман Дарё влога апаш мешам, шуморо мебинам, ҳавасам мекунад. Корҳои хушрӯ дорӣ, Манижахон. Меҳрангез гуфтеста. Раҳмати калон ба Дарё влогам, раҳмати калон. Хай шумо до поделиться кадай. Париноз, ма гуфтум эфир чӣ хел нишон додеста, мега ҳо эфиртон ранги домашний кинотеатр. Ман насиб иншолло ягон рӯз пас заказ мекунам. Апаи Манижа, ман як подписчикатон. Фирӯз Садуллоев, гап нест. Куҷое бошен, соҳ саломат бошен. Меҳрангез, ҳазор раҳмат. Апа. Гулои баргои майда майда мекунам. Медонӣ ха? Ман намедонам барги майдаи калона хай букун. Лайк мондам, рекламаш тамошо кардам. Реклама додестам эфири мо, а? Туй ми Солеҷон, ҳо барои туй. Дина бега я пашка занг зад, гуфт я се тор дар кора. Баъд дина ҳаму чӣ кардем? Ха, ҳаму калон кис попробуй. Хай майда майда мона. Я пашка туй дошта, чӣ дошта, ҳамуро короче тор заказ кард. Апаи Манижа, дигар намепурсем мара. Фирӯза Садуллоев гуфтеста. Ҳамата напурсида дӯстони азиз, ма ҳами ҳамата чӣ хеле ки гуфтесам, ма кор кардесам. Ҳамата салом, ҳама шукронаи худо созем. Ба фикрам ки худо ҳама вақт соз бошен, ки моро дастгирӣ мекунем. Мебинем инҷа чақчақ карда мешинем. Хай раҳмат ба ҳама. Беҳтарин ку ҳам савоб ҳам ризқи Худованд метиҳад. Ҳо апаҷон, рост. Салом душманои кур. Ва салом душманои кур. Душманои кур ки? Касе надида боша ки? Зарина. Ва кас надида боша. Мо ба наздик будагӣ, мо дар маргидар мешавем. Ва паричаш. Салом апа, сивякум лайк мондам. Апаи Манижа, номерои ватсап имота монен барои заказ. Номерои ватсап имо дар инаи боло закрепитай. Кияи хеле занг задестай? Дар чӣ занг зади ватсап да? Намедонам дар чӣ занг задест. Номерои имо ватсап инаи боло закрепитай, дӯстони азиз. Салом апа ва ака, шумо аз куҷоен аз куҷои теҷа мешед? Маҳаммадсодиқ Гулов, мо ай Душанбе, ай Мардон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва Бози мо баракотуҳ. дар ҳамҷа зиндагӣ дорем, не кем аслмон ай Али Умар, Хуросон. ва алайкум вассалом. Хуш омадед дӯстони азиз, касе нав омадагӣ, лайкҳоро бимонед. Ма пас аз мондам и торта фурӯшӣ боша. Ма пас мондам, и торт фурӯшӣ боша, и тортҳои закаса. Даври мо торт куҷо буд, як гулак мемондем, рӯи столда тӯя мегузарондем. Ҳо, аку ӯ даврои хумоно нагӯ. Ва алайкум салом, Париноз. Душманои кур силкатон партоен. Силкатонро партоен. Ҳамин номерое ки боло да закрепить ай, ҳамин имояй, ҳам ватсапай. Ҳо, Фирӯз, ин ҳамида ҳам имоай, ҳам ватсап. Агар дар кор бошад, номерои Тоҷикистон ҳам боз закрепить мекунам. Ягон кас харгӯш намехарад. София готовит харгӯш. Ё харгӯш дорам, чӣ механдӣ? Во. Харгӯш мепазам ку. На, и тормонам тайёр шид. Моро пасанча. Болоштам. Акай Соле, шумо фақат бо баҳор меред, зимистон меред. Радави апаи Манижа намеранд. Не, апаи Манижа я 3 сол дар ҳамунҷо буд, безоро айҷоном ка ҳамунҷо дам ғам медод. Майли Манижаҷон, Солеҳҷон, додар, Худованд нигаҳбонатон бошад ҳама вақт. Гап нест, апаҷон, меҳрангез омадан бигиред. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Ман нав дур омадам. Апа, крема ба чӣ мекунед? Крема, креми шеф. Креми дурунша ба қаймоқ, гулоша ба шеф дукан. Ҷон, ҷон, чӣ? Чӣ мекунӣ ту халира? Чӣ халира? Чӣ именно охи? Именно что? Касе навом дига, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Хуш омадӣ, Париноз, Париноз. Париҷа. Мехӯрӣ? Майда майда берам да поёншон партон бакун. Бисёр бадбалар шуд. Ира ай Москва мегирем. Чира ай Москва мегирем? Мо дар Тоҷикистонем, дар Мардон, дар Душанбе. Шумо дар Москва ё дар Тоҷикистон, дар Душанбе? Апаи Манижа, гулмонитон ранги гулмонӣ монанд шидай. Со е асу. Фаҳмо. Фариза, чо кард чуҷа? Чӣ? Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Бо майнаи муҳракҳои майдатар овардум. Ака Мардон гуфтӣ, ман хиёл Макдональдс. Не, Мардон. Апаҷон, торт фасон омад, хаста набошед. Русалка. Дӯстони азиз, касе гуфти худ нав омада. Хуш омадаед, марҳамат, лайкҳоро монед, аз боло гузаред. Апаи Манижа, тортҳотон аҷоибот омадааст. Аҳсан, бо кӯмаки акаи Солеҳ. Оҳ, гап нест, ҳазор раҳмат. Ина дуюм торт ҳам тайёр шуд. Ман бихонед. Чанд шуд соат? Дӯстони азиз, ина дуюм тортам тайёр шуд. Маҳваш дубора Фарик. Ай майда. Кам овард? Хуш омадед як бор дига, дӯстони азиз. Ози насиб бошад, ушам тайёр мекунем. Ушам тайёр мекунем. Бар букашам. И якум тортай гул мондестем, не и дуюм шай. Бар бикашем. Бар мекашем шози. И торт барои ки и торт намедонам, меғзад подписчики азизи мо ҳаминҷо фақат видеои моро тамошо мекарданд, дина гуфтанд ки як се торт чӣ кунед, тайёр кунед барои туя, якташа туи муборак бинависед, дигаша ба дили худтон гул бидозед. Ина дуюмша тайёр кардем. Ҳозир кило мекунемша, чанд килои буроя бо сеюмша сар мекунем. Уш чанд кило буро омада буд? 300, на? 350. Раҳмат, и торт чанд фасонак омад? 2400. Бас кунем чун. Уш 300, аку 50 грамм, 40 грамм шисум, ишам 2440 буд. Уш 300. И дуюм торча. Маладая метарсам танам подписчикот бисёр шава, баъд тентак нашавӣ. Душманои кур шава, душманон кур шава. Хуш омадӣ, душманон кур шава, хоҳари ман бошами. Салом. Бояд сета тур кунем. Бале, бале, бояд сета тур кунем. Ва алайкум ба салом, Сафарова, хуш омадӣ. Акай сола якум торта чӣ хел гулмондагиен? Ҳоли ҳамаша охиронда ба оварда нишон медиҳем. Якум торташ чи мидов чӣ ном дошт? Прага. Не, эфиртона накушен. Ман наомадам ку. Не, эфира намекушем. Эфира намекушем, душмано. Пасипка. Ҳо, хоҳартам родной. Охо ҳар рӯз ном алиш мекунӣ, та ман намами худто пурсидеса будам, хоҳарма куҷода боша, кор да буромад, амута рафт гуфта. Меёруша? Эфир чӣ халай, дӯстони азиз, ку ягон кас ягон алову балову бинависа ку. Телефони ма часпед. Чӣ халай ки. Душмано бо и гапа навай барои блогеро. Муҳаммад Парвизов. На, ҳо, мон. Мон нарас. Ису. Биё, Ису, биё. Ҳама қами кремо бо маза, ами фариза сер намекунад хӯрданашон. Салом, шумо аз куҷо ёд гирифтагӣ тортпазия, хондагиме ё кор кардагиме? Муҳаммад, ва алайкум ба салом, не хондагим, не кор кардагим. Самира. Созай. Салом алейк, ва алайкум ба салом, маҳам. Хуш омадӣ, душмано, дигар гап наёфтӣ. Салом, чанди килош? Кадбону, килош 70 сомон. Салом аз Чечения, бурдбориҳо хоҳонам барояд. Хуш омадӣ, Сафия Чечения. Раҳмати калон. Иншалло ки дер накардам. Не, ака дер накардӣ, ду торта тайёр кардем, сеюмша сар кардем. Ман душман дорум, мегум кур шаванд ки мара дар эфиро набинанд. Салом, ҳамин шумо соз мекунед, видео карда мепартоед, дар ютуб менависӣ барои торт ҳамаш урусия, ино ҳунари тоҷикӣ нест. Агар байд бинависӣ дунёра девона мерояд. Хуш омадӣ, Ашур. Салом, апаҷон, созен, кӯдако созанд, шукронаи худо соз, Исмаил. Салом, салом, апаҷон, хуш омадӣ, Муҳаммад. Ва алайкум ба салом. Иқа фасон омадай торто, апа, ака маззаш чӣ хел боша? Маззаш билион насиб боша, омадӣ хона ба мечашӣ. Ассалому алайкум, созен, хубен ҳамакаса. Хуш омадем, апаҷон Маматиҷике. Маладаи охи як хелш ҳами хелам ку, тне ак ба сари маҳваша ки рафт? Ба сари маҳваша акаш. Оли оварданак маҳваш акаши дигар. Бурданак папаш, оварданак акаш. Ман хеле хеле дӯстони азиз, ина сеюмша овардем, насиб боша сеюмша. Ягон хел мекунем. Чӣ хел мекунем, вале номаълум. Некем ягон хел мекунем. Биё тест кун. Намоз бихон. Чанд шест соат? 4. Бихон, намоз бихон. На шава му сари хеста накушта оҳуй када. Дам биги апа. О, иқа дам бигирам намоз бихоне азнан бо ма мехонам ба иши сар мекунам. Манеж да ҳами як торт як сливка баса ё не. Ростига ма сливка истифода бурдагӣ нестам дар торт апаи мама теҷике. Ма ҳамон сливкае ки дар уҷо истифода мебаранд аиҷа нахаридам ростига. Дӯстони азиз, Сафия готовит ссылка мондиян, касе обуна нест, обуна шава, ҳами хоҳара кая дастгирӣ кунед, ҳазорро бирасона ба харгӯшакош. И чӣ тортай? И бисквитный тортай, ҳами този полный пӯшондагӣ нестемша, просто крем кадагӣ мондагиамша тамом. Акай азнам ҳами ҷай. О, барори кор шумо да апаҷон, саломат бошед. Раҳмат, Язнаба салом гӯед. Раҳмати калон. Умедҷон, хуш омадӣ, ва алайкат ба салом. Дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед. Ҳамо номери ҳамо чанд буд дар телефони ма бинша? Як кас занг зад, аввал назош буд. 28 буд охиронаш. Найдума, чути куҷо? Охиронаш 28? Ҳама каса хуш омадед, касе ки наомада лайкҳоро мона лайк. Мо фақат лайк мегӯем, барое ки лайкҳоро бимонед. Хайр, шумо ҳеҷ намера, я лайк мондан ягон чӣ надора, намедонам чати ман набуромадест, ай телефони чат вид накунам, ку чӣ гап мешида бошад. Ва алайкат ба салом, Ганҷзамин, Ванҷзамин, хуш омадӣ. Салом алейк, сози хуби апай Манижа, Собит Сабиров, хуш омадӣ, ва алайкат ба салом, Свиточка, ва алайкат ба салом. Маҳваш имрӯз солинавӣ дошт? Бале, солинавӣ доштаанд Маҳваш ирӯз. Ишав мемурам ба фикрам. Бо чӣ да? Бо чо кард хоҳарҷон? Ягон рӯз торти Наполеон кунем, тамошо кунем, гап нестай. Созем Ванҷзамин, шукронаи худо соз, худат сози хубӣ. Хуш омадед, касе ки наомада лайкҳоро бимонед. Ман нав чата вид накардам, ба фикрам бо не вид нашид. Немихеле хай гоҳ-гоҳ навистагиётон намеоямада, ҳоли телефона гирифтагия шавам. Ҳами